рӯзе аз рӯзҳо кӯдаке модарашро азият дод ва ӯро хеле озор медод. модар гуфт: ба берун рав, худованд ҷони туро бигирад. писар аз дар берун рафт ва модар намедонист ки шояд ин дуо қабул шавад. писар шитобон берун рафт ва вориди ҷодае шуд. яке аз мошинҳо ба ӯ бархӯрд кард. модар садои ин садамаро шунид, эҳсос кард ки чизе дар дилаш мезанад. парешонҳол буд, дилаш метапид ва тамоми баданашро ларза фаро гирифта буд. метарсид ки пораи танашро аз даст бидиҳад. вақте нигоҳ кард, дид ки писараш зиндагиро падруд гуфтааст. пас бар замин афтоду ва ӯро ба бемористон бурданд ва ба чанд беморие гирифтор шуд ва ҳамеша мегуфт: ман писарамро куштам, ман писарамро куштам, бале ман писарамро куштам. дар ҳаққи фарзандони хеш ҳамеша дуои хайр намоед ва бовар дошта бошед ки дуои шумо мустаҷоб мешавад.